Регистрация то зад мекунанд, ана мегиранд, патент сдавать ш мекунанд. Ана бародарои ман ки бошен, патентона худшон ҳамаша торе мекунанд. Фақат шумо ойлик 45 000 мегирен. Ман мегумтон, ки мегирен, дар як моҳ ду бор мегирен, ду бор ойлик мегирен дар як. Дастумо 100% гарантӣ, 100%. Хай, дине маслиҳат не коме ки дил туб каша, ҷои гарм, тай майка кор менӣ. Мардум кор мекард, сайда бисёр. Салому алейкум, бародарои азиз, созен, хубен? Умедворам, ки соҳу саломат ҳастен. Ана, бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ, шукронаи Парвардигор, мо уже нӯҳ одам ёфтагием ҳамин рӯзда. Агар ки ба пагара ки мисол 15та ки шавам, бародаро, иншоалло, Худо хоҳад, ба розигии Аллоҳ, пага мо сафар мекунем барои ба ҷои кор. Бародаро, ҷои кора, бародаро, як бори дига мегумтон. Ана ойликаш 45 000 ай, бародаро, як моҳда ду бор сумад метаҳанд. Ана як ҳафтада як рӯз выходной дорӣ. Ана ай соати 8 то соати 7-и бегоҳира корай. Хай, кор корай, бародаро, дар любой ҷо ки бирай, корай. Ҳоз да стройка кор кистан, ба 35 000 кор кистан да стройка. Ана бародаро бисёрана, просто бисёр занг зестанд, мегӯянд, может, ака, як ду се рӯз пас, 4 рӯз пас барои сумомона бигирем, бирем. Барои ҳам қавз ман ҳамин қадар одами ана свободный ёфтагем. Мақсад, ягон таи дигар бошем, бародаро, бе ягон шабҳа шӯҳа, марҳамат, занг бизанед номрои мада: 965 188 60 47. Бародаро, агар ки бирем, насиб, иншолло, Худо хоҳад, мерем, ҳама каса кор мекунем. Ман ҳамунҷа хати шумоям. Баъд инаи бародарое ки ҳастанд, мисол, кадомиш аяқиб иёшан меоя, иёшани мегирем, файрод мекунем, меоянд, мегиранд, меёрандшон ба ҳамуҷара. Мақсад, ҳама касаем, бародаро, ана ягон проблема нест, ҳама 100%. Барои документон мегум, бародаро, фақат миграционка тон боша. Агар ки патент надошта бошед, ҳамин миграционка и тоза боша, фальшивый набоша. Агар регистрация фальшивый боша, гумш мекунӣ, фириш метӣ, мегиранд, регистрация тозад мекунанд, ана мегиранд, патент сдавать ш мекунанд. Ана бародарои ман ки бошен, патентона худшон ҳамаша торе мекунанд. Фақат шумо ойлик 45 000 мегирен. Ман мегумтон, ки мегирен, дар як моҳ ду бор мегирен, ду бор ойлик мегирен дар як моҳ, бародаро. Ана дигар ягон проблема нест. Мақсад, ягон нофаҳмӣ боша, марҳамат, занг бизанен. Дар ин номро ватсап дорем, занг бизанен, мефаҳмонемтон, чӣ хеле, чӣ хеле нест. Бародаро, фақат ана кӯшиш кунем, бародарон, нӯҳ нафар ҷамъ шидагиай, як 15 нафарш кунем хотя бы. Ана иншоалло, Худо хоҳад, сафар мекунем, мерем, бародаро. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошем, бародаро, занги шуморо ждать дорем. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бачаҳо, ина ҷои кор, се вақт авхот, ҷои хов, ана дастумо 100% гарантӣ, 100%. Хай, дине маслиҳат не коме ки дил туб каша, ҷои гарм, тай майка кор менӣ. Неки ҷош гарм, хушрӯже. Документация, ҷои хов, ҳама 100%-а. И ҳамаш дар гардани ман худ мекунам. То 300 400 одама дар кор. Ха, дальше ш бирем, бо общежитие ша бинем. Инам хел, бародаро, ана дальше ш мерем, общежитие ша мебинем, общежитие чӣ гапай. Но завод беҳад калом дастай, на самом деле калом дастай. Мардум кор мекард, сайда бисёр. Мегӯяд, ки ойликҳои бачаҳо карташонро вовремя ҷойшон мезанад. Уҷа пурсидим, хеле гуфтан, карташон. Самое главное, мега, регистрация миграционка бояд боша, мега. Ки боша, фарқ надорад, регистрация дора, надорад, чон мекунад, фақат фальшивый калагӣ набошад регистрация шон. На, бародаро, хай, ҷош хунук нест, ак мақсад, ҷош ягон ҷои хунукӣ надорава. Ана хай, кора кор мекунид, а мақсад, бародаро, инам хеле дига. кеста, нигаҳ ки чӣ хел тайёрш кеста. Ин хеле санг мебуроварда, ҳоҷӣ? На, бачо, ҳамашон хеле санг будаста. Ира дар танаи девол мезананд, дар куҷоиш мезананд, ку ҳаём хеле будаста. Ҳамин кори кӯмакия, ҳамин корошон ҳамашон ҳамин дуруни ҳамин чиё дафтарсайда, нигаҳ кун. Ин ман намедонем, и дига чия, и санга, и чизе аст, дига ман намедонем. Инаиҷа, короче, бародаро, ана общежит шо местем. Ана бо ҷои машқкунӣ дошта, хеле ки комет сағрачиҳо машқ кунен, машқ мекунен. Там у нас прачечная, все любят сдавать вещи. Но если кто-то хочет постираться самостоятельно, кто живет здесь, Да, здесь сушилка, можно самостоятельно постирать вещи. Здесь Аллах, хабарчи. не наедается сам в столовой бесплатно, может приготовить, приготовить сам дополнительно. Ассаламу алейкум. Нет, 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 они там вообще другие. Ина аккаунт аҷа тайёр кеса, ина миёй мезанӣ. Ина, короче, мемирем, дальше ша мебинем. Инаҷа турник дошта. Беҷи сағрачиҳо может ягон машқ мекунанд. Ина, бачаҳо, бо нагем ки ана ҷои машқкунӣ нест. Ина как раз худаш будаста, диден? Инаҳа. Ина ҷои машқкунӣ иҷа. Ана инҷа машқ мекардаста. Ина иҷа медроем озия. Общежитишда. Общежит. Так, вот общежитие. Здесь у ребят комната приема пищи. Они могут оттуда перекусить, чай себе налить здесь. Ну, если они там вот приготовили себе дополнительно, сюда пришли, здесь покушали. Здесь у них туалет, на каждом этаже туалет. И на каждом этаже душ. Дополнительно. Вот, комнаты примерно все. Душ дошта. Ҳа. Здравствуйте, отдыхайте. Сейчас посмотрим, все комнаты. А в каких-то комнатах есть холодильник, ребята сами себе купили. Вот, примерно, то есть примерно комплектация такая спички. Здравствуйте. примерно везде одинаково. Что делаешь, Валиджон? Ничего, прямо сейчас я приехал с Москвы. Понятно. Ладно. Сейчас едет на работу. Ага, хорошо. Ну и второй этаж примерно такой же. Да. Ну, то есть Здесь, симметрично. здесь тоже заняли? А? На все. А, нет, здесь только живет только 65 человек. Сюда еще 20. 20 человек сюда еще можно поселить. Да, ну плюс ребята уезжают потихоньку. Поэтому я думаю, что еще человек там 10, 15 освободится. 67 человек, да? 67, да. 90 сюда можно поселить. Пускайте. А, значит, хайна хел бачаро. Бо бфорат вала свет хатим ёиҷа. Хайнам хеле.